силсила филми масакавӣ бояд зан гирӣ. صبری جون دختری بچه او بچه همسایه کای ای رسیه می بیا گفتن ای دیکت زنی نموندی саргузаштҳои мароқангези ҷавони ҳамшабеҳи футболбози мисрӣ муҳаммад салоҳ. аммо барои зангирӣ ин басанда нест. туп, пул ва ё муҳаббат. нокомии ишқи духтари ҳамсоя ва интизориҳои бефоида. чӣ бояд кард вақте дили маҳбубат бо ту нест? девонаафзо шудан? Самсора хули намаза. Ман розиям.